ба ватан равона кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон чанд моҳаша пешакӣ наспорем. Як камтар андеша баъд гуфтор меган гап дуруст аст. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия аз ҳоли муҳоҷирон бохабар шуд. Дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем, бо диққат тамошо кунед. Нафарҳое ки мехоҳед аз ма онлайн консултатсия бигирен, ягон саволи ҳуқуқӣ дошта бошед, агар номери ма рӯи экран меброяд, дар WhatsApp бинависонед. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо: Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ба дидори муҳоҷироне рафтааст, ки дар боздоштгоҳи муваққатии Москав нигаҳдорӣ мешаванд. гуфта мешавад, ки дар боздоштгоҳи мазкур 98 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Сафорат дар сомонааш навиштааст: кормандонаш рӯзи 5 декабр бо роҳбарияти боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Москва вохӯрӣ карда, масъалаҳои ба ватан баргардонидани муҳоҷирони тоҷик ва таъмини шароити нигаҳдории онҳоро баррасӣ карданд. яъне ки намояндаҳои Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия шаҳри Москва ба як боздоштгоҳ барои дидорбинии шаҳрвандони тоҷик рафтанд ва инчунин бо роҳбарияти ин боздоштгоҳ ҳамсуҳбат шиданд барои ҳарчи зудтар ба ватан равона кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар шароити хуб нигаҳдорӣ намудани шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷик. тақрибан 85 муҳоҷири дигар мушаххас нест. танҳо Сафорат навиштааст, ки онҳо низ дар фурсати наздик ба ватан бозпас фиристода мешаванд. айни ҳол дар он ҷо 85 муҳоҷири дигар дар навбат мебошад, ки яку якбора мисол ҳамаро равон намекунанд, этап карда равон мекунанд аз боздоштгоҳҳое ки нигаҳдорӣ мекунанд шаҳрвандора барои ягон қонуншиканӣ кардан. ва инчунин Сафорат қайд карда гуфт, ки ин 85 муҳоҷири дигаре, ки айни ҳол дар боздоштгоҳ нигаҳдорӣ мешаванд, рӯзҳои наздик ба ватан равона карда мешаванд. ҳамчунин ба навиштаи сомонаи Сафорати кишвар дар Русия, кормандони ин ниҳод барои муҳоҷирони боздоштшудаи тоҷик хӯрок бурда, ба онҳо дар мавриди қонунзории Русия дар самти муҳоҷират машварати ҳуқуқӣ доданд. яъне ки намояндаҳои Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия аз хӯрок таъмин кардан шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона дар анаҳмон боздоштгоҳ ва инчунин машваратҳои ҳуқуқӣ доданд ба анаҳмон нафарҳое, ки дар боздоштгоҳ нигаҳдорӣ мешаванд. умуман бигирем, агар дар Федератсияи Русия айни ҳол намояндаҳои Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон як рӯзҳои қабули шаҳрвандо муайян кардагиянд, ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд барои гирифтани машваратҳои ҳуқуқӣ ба он намояндаҳои Сафорат рафта муроҷиат кунанд, оиди ягон мушкилӣ ва масъалаҳои худшон суҳбат бикунанд. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем, ки границаи Қазоқистон бирен, рақамашон рӯи экран меброянд, занг зада аз номи мо суҳбат кунед, бародаронмон кӯмактон мекунанд граница мегзаред. Каримов нависондай: ассалому алайкум ака, ман пешакӣ 4 моҳа патент биспорам. мешава баъди соли навӣ патент қимат мешава ку? барои ҳамаи пешакӣ сипорам чек мешида боша ё ин ки не? Федератсияи Русия ҳамасола барои ҳамаи шаҳрвандо огоҳ мекуна ва хотиррасон мекуна, ки барои нархи патента бо маблағи кам супоридан чанд моҳаша пешакӣ наспорем, вале мардуме ки ҳастанд мисол нофаҳмида меспоранд барои пули патентшон сабуктар шидан ва дар охир бигем ҳамёра қабул мекунанд, лекин дар аввал бигем огоҳшон мекунанд, ки наспорем. мумкин ягон ҳолатҳое шавад, ки ҳисоб накунанд. ҳозираш хеле ҳолат нашидай, но ба ҳар ҳол 4 моҳа ва 5 моҳа наспорем, ба фикри ман хубтарай. Анасҷон нависондай: салом ака, мо аз Москва омадем Тоҷикистон, бе документ гузаштем. 7 рӯз пас баргашта метавонем гузашта. бе документ гузаштагӣ бошем, дар таможни контрол шумо да ягон мушкилӣ овардагӣ набошанд, бале боз метавонем ки равем. бисёри ҳолатҳое мешавад, ки бе документҳоро дар таможни контрол якбора запрет на въезд мекунанд. Баҳриддин нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, сози хуби коро назай дар ҳамин шуғли аҳолӣ экзамен гирифта мешавад барои сертификати Россия, барои документ кардан, боқӣ сарбаланд боши ака. яъне дар шуғли аҳолӣ дар ҳамун бино як корхонаи нав аз ҷониби Вазорати корҳои дохилии Россия кушода шудагие, ки ҷои шиноснома ва раводид ном дорад. дар ана ҳамунҷа шаҳрвандон метавонанд, ки тамоми мушкилиҳои худшона барои сафар кардан ба Русия мисол ҳал мекунанд. ҳамҷа рафта муроҷиат кунед, уҷа чандин намуд хидматрасониҳо барои осон кардани кори шумо ҳастанд. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака,
чихел санҷем киҷода паспорта ягон номер монед ки ёбем илтимос акаҷон мо номер монда наметонем мутаассифона ҷои аз ҳама боварӣ шуғли аҳолӣ мерем дар онҷа тамоми линияҳои хутона проверка мекунем бародар. Бобохонова нависонда салом акаи Сорбон мара 7 моҳ пеш дар Россия ФМС дастгир карда сари суд бароварданд. Маро 10 рӯз срок доданд ки аз Россия буром. Баъдан ман ба Тоҷикистон омадам. Баъди 3 моҳ паспортна санҷидум тоза баромад. Аз ҳар ду тараф тоза гуфтанд. Ман метавонам боз ба Русия равам. Патент карда метавонам. Ба саволи ман ҷавоб диҳед илтимос. Пешакӣ раҳмат ба шумо. Агар ки ба шумо 10 рӯз муҳлат дода бошанд дар вақташ ки аз Россия берун бубурен, ин запрет на въезд мешавад, яъне ки выдворение кардагиянд. Ба ҳамин хотир аз ҳама ҷои дилпурӣ, ҷои шиноснома ва раводид мерен, уҷа отпечатки меспорен, ҳамаи даниётона як бори дигар проверка мекунанд. Баъдан ба дили пур метавонед сафар кунед. Мисол ҳуй боша, агар въезди шуморо меган, агар ки ягон мушкилӣ боша, дар ин масъалаша ҳам мегам ба шумо. Як нафари дигар нависондай ҳамаи гапотон дурӯғ аст. Худо муҳоҷироро ҳифз мекунад. Фақат шумо лайк ҷамъ мекунед, бирен меҳнат кунед. Лайки шумо лайки ягон тадмода дар кор нест. Аввалаш ки ма дар видеоҳом ягон каса маҷбурам намекунам лайк монам, барои хотире ки лайк мондани комментария кардани шумо мада на пул метиҳад, на ягон чизи дигар. Як нафари дигар нависондае ки ака номи ма дар чорни списка буд. Граница рафтам, омадам, худоро шукр. Граница рафта омада бошен, ҳозир дар Россия қарор доштагӣ бошен, шумо ҳамаи документотонро қонунӣ бикунед. Патент, регистратсия, трудовой договор, ҳамин чи ҳуҷҷате ки лозим мебошад барои муҳоҷир, ҳамаша қонунӣ кунед ва имконият мешавад ки шуморо номтон аз чорни списка нест шавад. Як нафари дигар нависондае ки Россия чиро арзон кард, нафаҳмидум. Хизматрасоние ки дар ҷои шиноснома ва раводид буд барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ана ҳамуро арзон кард. Яъне ки пештар 460 сомон буд, ҳозир ҳамира арзонтар карданд. Касое ки пеш аз сафар ба Россия мисол мераванд онҷа муроҷиат мекунанд барои ягон корашона ҳал кардан. Бахтовар нависонда салом акаи Сорбон хизмати алтернативӣ меган аз байн рафта. Ҳамин гап рост бошад? Не, хизмати алтернативӣ хеле ки пештар буд, ҳозирам ҳастай аз байн рафтагӣ нест бародар. Дилшод Назаров нависонда ассалому алайкум бародар. Таможни союз мешавад? Дар бораи таможни союз мо қариб 1 ҳафта пеш видео карда будем ва ҳамаша фаҳм мондем ки ин гапҳое ки ҳаст ягон асос надоранд, ягон чи қабул шидагӣ нест дар ин мавзӯъҳо, ягон гуфтушунидам нест бародаро. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.